салом тамошобинони арҷманд, имрӯз меҳмони радиои Озодӣ марди Ҳакимиёгаров аст ки ӯро бисёриҳо як сафири фарҳанги Тоҷикистон дар Исроил меноманд. Марди Ҳакимиёгаров узви иттифоқи нависандагони тоҷикзабони Исроил ҳастанд ва раҳбарии ҷамъияти яҳудиҳои Бухороӣ аз Осиёи марказиро дар Телавив ба ӯҳда доранд. Давоми 30 соли гузашта аз роҳи ташкили маъракаҳои фарҳангӣ мисли ҷашни Наврӯзу намоишгоҳҳои ҳунару наққошиҳои мардуми Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ сокинони Исроилро бо фарҳанги ин қаламрав ошно мекунанд. ҳоло ҷаноби марди Ҳакимиёгаров бо мо аз Телавив мепайванданд. салом ҷаноби Кимиёгаров, ба шумо 30 солагии истиқлолияти Тоҷикистонро муборак мегӯем. оё кадом барномаи махсусе ба ин муносибат доред? ин дафъа ба Тоҷикистон меравед? ассалому алайкум дӯстон азизони ман, ҳамватанон, бо ин иди бузурги 30 солагии Тоҷикистон ҳамаи муборак аз сидқи дил. мо яҳудиёи тоҷикзабон ба заминҳои тоҷикон 2600 сол пеш омадаги якум яҳудиё. мо фарқ мекунем ки мо яҳудиёи тоҷикзабон чандин сол мо як тан як оила борин зиндагонӣ кардагӣ. мо миннат дорем халқи Тоҷикистон ба ки нон намак мо ба пешкаш кардагӣ. дар Исроил 27 сол шуд ки рӯзи ғалабаи 9 май қайд мекунем. 26 сол шуд ки мо Наврӯз қайд мекунем ҳар сол. дар инҷа ба Исроил ба мо музеони тоҷикӣ дорем. шумо ҳозир ҷашни истиқлолам пешвоз мегиред? худо хоҳад ҷашни истиқлолият мо ҳама ҷашн мекунем. ҳама тоҷикзабонон нигоҳ карда шитен. Тоҷикистон намеравед имсол? мо ҳоле таклиф накардем, намедонем барои ин пандемия чӣ мешуд. шояд ана худо хоҳад инҷа ба мо китобҳои тоҷикӣ, журнал, газетҳо ба забони тоҷикӣ мебарод. ансамблҳои фольклор дорем, 3-4 та театри тоҷикзабон дорем. мо авлоди кимиёгаро решаи мо аз Самарқанд, лекин мо ҳам Самарқанд ба хизмат кардем, ҳам Душанбе ба, ҳам Колоб, ҳам Хоҷанд ба. Борис Кимиёгар ман фарқ мекунам ки вай амаки ман, режиссёри бузурги Тоҷикистон. дар ҳамин бора гуфтанӣ будам, шумо дар давоми солҳои истиқлолият шумо шахсан созмонҳои шумо бо Душанбеву Тоҷикистон робитаҳои қавӣ барпо кардед. бигӯед ки ба шумо ки дар Исроил ҳастед, чаро ин мавзӯъ муҳим аст? бисёр мо миннатдор халқи Тоҷикистон бад. мо фарқ мекунем. инҷа ба израильтяно мегӯн местные исроилиҳо. ино гарак мешун ки чӣ хел ин халқ дӯст медорад ватанашонад, Тоҷикистона. мо ҳамунҷа хондем, ҳамунҷа кор кардем. инҷа омада ҳамин донишҳо мо ба дар кор шуд. аз Тоҷикистон мебиён барои инҷа ба симпозиум, конференсия, ҳар хел маракаҳо ба ман пешвоз мегирам. боз инҷа мебиён ҳамчун турист шуда. мо дар программа ҳаст ки вохӯрӣ бо Кимиёгаров дар Бухорои зебо, дар тарабхонатон. ҳарчанд ман медонам ки барои табобият мебиён ҳамватанон. мо ҳама ба кӯмак мерасонем. аммо сафорати Тоҷикистон ба фикрам амал намекунад дар Телавив. нест. ами афсӯс, ҳазор бор афсӯс ки сафорати Тоҷикистон нест. мо бисёр умед дорем ки сафорати Тоҷикистонро инҷа мекушоянд. аз Осиёи Миёна, аз 5 давлати Осиёи Миёна ҳаст инҷа сафорати Ӯзбекистону сафорати Казахстон. на сафорати Тоҷикистон, на сафорати Киргизия, Туркменистон нест. мо бисёр интизорем. бале, ҷаноби Кимиёгаров, дар суҳбати пешакӣ шумо гуфтед ки дар Исроил барои муаррифии фарҳанги тоҷикӣ корҳои зиёде анҷом додаед ва якеаш ҳам овардани Наврӯз дар Исроил буд. таваҷҷӯҳи шумо ба ин ҷашн аз куҷо аст ва дар Исроил Наврӯзро чӣ гуна қабул карданд? ана мо аз бачагӣ 5 солагӣ 6 солагӣ ҳамсоёмо ба ҷӯраҳои мо тоҷико, ӯзбеко, тоторо иди Наврӯзро қайд мекардем. Карнай сурнай, либосҳои нав.
моҳи ҳамсоё зиёфат мекарданд, халвои тар, кулча, сумалак. ҳаминҷа ҳам омада заифои мо сумалак аз ёдашон набароварданд. ва ман орзу доштам ки ҳаминҷа ба иди наврӯз ҳар сол қайд кунем ва мо ҳар сол қайд мекунем. яхир исроилам якта нимташ пурсид чӣ вобаста дорад ана иди наврӯз ва ин замини Исроил. Ман гуфтам ки ин иди мо ҳам аст, яҳудиёи тоҷикзабон. Якумаш. Дуюмаш, агар шумо хоҳедтон шумо иззат кунанд, бояд шумо ҳам дину шариати дига мардумонро, урфу одати ино иззат карда, идоеё иззат карда, мо пеш меравем, дӯстӣ зиёд мешавад. Ва ин наврӯзро худ ҳама израилтиёно медонанд ки ин ҳамихел иди бузург аст ки мо ҳар сол қайд мекунем. Худо ба шукр. ҳам карнаи сурнаи ман ёд гирифта инҷаба ёд додем. ҳозир ягон тӯй бе карнаи сурнаи доира намеравад. ва писари ман ҳаминҷа зоида шудагӣ. писарчаи ман мер вай ҳам забони тоҷикия медонад, ҳам доира мезанад, ҳам карнай мезанад. Инҷаба бисёр мо кӯшиш мекунем ки забони мо инҷаба пешрав шавад. идои мо, урфу одати мо пешво равад. рафту омад зиёд шавад. мо тоҷикою, мо яҳудиёи тоҷикзабон меваҳои як дарахтем. садои дили мо як мезанад. мо бисёр пазвон ҳастем ватани моро. мехоҳем ки ватани мо гулкун шукуфад. дар ҳар оилаи тоҷикистониён саломатӣ, бой ба давлат, че ки муроду мақсад доритон иҷро шавад. мо ҳама вақт дар бораи шумо фикр карда пазвон мемонем. ташаккури зиёд. ҷашни истиқлоли шумо муборак шавад. муборак шавад. ин тӯи ҳамаи мо, марака ҳамаи мо, озодии Тоҷикистон. аз Тоҷикистон халқ, ин халқи офтобӣ. халқи офтобӣ. ин халқ бояд фақат пеш равад.